ҳамада салому алайкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва мо дар ин ҳафта пропустит кардем як барномаи хабарҳои оқи падарскира медонам. Бисёр мухлисои барнома ҳам нависонда ҳастанд ки чӣ ба пропустит шид. Урӯз ба фикрам умуман видео накардам. А имрӯз боша новостное, яъне ки иш ҳам хабария. Хай уж оқи падарский иш хай бо хабарҳои каме созтар. Лекин то ин замона хабарҳое ки дорем уам мешавад ки бигем оқи падарскиянд. Аз ҳамин хотир хабарҳои оқи падарский дар ин новостиҳо дар борашон гап мезанем ва ба стили худи хабарҳои оқи падарский. Лекин ман пешниҳоди дигар дорам барои иваз кардани номи ҳамин рубрика. Баъзеҳо розӣ набудан, паданаласки буд, ай паданаласки оқи падарский шид. Акнун як пешниҳоди дигар, агар ки шумо розӣ бошед, дар комментария бинависен. Хабарҳои ҷинзада. Медонем барои чӣ? ин ҷинои ма чӣ хадар мара ригровка кардистанд. Дар ин барнома мефаҳмед ва агар розӣ бошем баъд шумо ҳам галасават кунед ки ҳамин хел ному шумо нем ё ин ки не. Барои мисол ай сипас ин гуна мешавад интрош. байни ма ва ин духтари парвардигор буд. барои чӣ шумо гуноҳи ду каса гуноҳи се каса астағфируллоҳ хабарҳои ҷинзада. лайк монданро барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунед ва мо боша оғоз мекунем барномаро. Яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. Нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чӣ кор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзии ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% бовари қатъия дӯсто муроҷиат кунед. хабарҳои ҷинзада. хоб якум шурӯъ мекунем аз оне ки барои чӣ барномаро пешниҳод кардам хабарҳои ҷинзада. яъне ки чизе ки ҳозир ман дар инҷа гап мезанам, агар ҷинзадаш нагем чӣ мегем? оқи падарский мегем. барои хотир шумо интихоб кунед. кӯтоҳак дар ин бора гап мезанам. ин барномаи антидаҷҷолаи асосӣ. чӣ гуна ки шумо медонед дӯсто, барои чӣ хотир ман одама видеоҳоеро ки дар бораш мекунам ном дора рубрикаш антидаҷҷол. агар ин хел одам ахир чӣ мегӯяд дига ин худтон фикр кунед. ва имрӯз худтон шоҳиди оне ҳастем ки ба забони худаш мегӯяд ки дар ҳамин коршон ӯ секас будан. астағфируллоҳ, биё ма ба забони худам нагӯм, шумо худтон гӯш кунед кира мега. ма ва ин духтари парвардигор буд. як чиро ба ёд бигиред ки дар ҳамин ҷа намега ки шайтон буд. яъне ки дар чунин кор метавонад ки ягон одаме ки камтар агар чӣ боша бо худша хеле ҳамагон медонанд ки нагор мекунанд дар корҳои худшон шайтона. лекин ин одам фикр мекунад ки шайтона фаромӯш кард. дар асли хеле нест, лекин шайтона фаромӯш кардаги нест. медонед чӣ ба? барои хотире ки гуфтак худша ӯ духтара ва ма ва ин духтари яъне ки худ шайтонае. барои хотир дар комментар нависондем ки шайтона фаромӯш кард. не, шайтона фаромӯш кардаги нест. ҳама як тараф беста. охир да мерем бора дар сари ки дохт, дар сари ҷино ва худша ҷинзада эълон кард. ин ҷинои ма чӣ хадар мара ригровка кардистанд. ман намедонам худам. ҳамин хотир чунин идея дар сари мо омад ки рубрикаи хабарҳои ҷинзада монем. дар ин борое ки ин худ чӣ гуна худша бо шарманда буд, шармандатар кард, дар хабарҳои антидаҷҷол гап мезанем бо давоми 5/1. хабарҳои ҷинзада. имрӯз боша хабарҳои ҷинзада чунин мешава оғоз мекунем. Сильный экстрасенс и белый маг. Хорошо, что не чёрный. Работа по странным обрядам. Сниму порчу с глаз. Любовная магия. Заговор от ТЦК. Могу предсказать ранение или прилет. Гадалка лангули. Хайда номуш пушонда шудагиай. яъне ки чӣ гуна ки мебинед шумо дар новости дӯсто навишта шудагиай ки гадалка пайдо шудагиай то ки военкоматро наёба. хабарҳои ҷинзада. барои чӣ хотир ман гуфтам ки хабарҳои имрӯза гарчанде ки аз рубрикаи новостной набоша дохил мешавад дар хабарҳои оқи падарский ё ин ки ба номи имрӯзаш хабарҳои ҷинзада чӣ ба? мисол нигоҳ кунед, ҳамин хабара ман дар кадом рубрика ҷойгир кунам шумо худтон бигӯед. вал бериса ҳамагон медонанд. бисёриҳо кор мекунанд. бисёр мардуми тоҷикам дар инҷа кор кардагиай. ва акнун айни замон боша ман тавсия наметавонам кор кардана ба духтаро, чунки тамошо кунед. биё пешакӣ аввал бигӯем ки оилавӣ бошед, тамошо накунед я 5 секунди видеоро бигзаронед. яъне ки дӯсто ин склади валберисае ва дар тагиш навишта шудагиае ки дар склади валберис охраннико тафтиш кардаистанд коргароро ва чунин тафтиш кардан яъне ки тамоми либосҳоро кашида баровардаистанд. ман намедонам ин чӣ гуна тафтиш мешавад. тафтиши қадубаст
ё ин ки ки баъди зал рафтан чӣ гуна шида, ё ин ки тафтиши чӣ. Ва ира ҳамин гуна мефаҳмонанд, ки они объясняют это тем, что борются с воровством на складе. Дар ҳама ҷо замонаам қадар пеш рафтагае, ки ҳастае аппаратҳое, ки агар дар тарнат ягон техника, ягон чизе ки дошта бошӣ, маълумуш мекунад. Мешиди ира аз болои либос кунӣ, лекин тасаввур кунед, ки ин гуна, ман хиёл мекунам, ки просто пас задани шаъну шарафи худи коргар ҳисобида мешавад. хабарҳои ҷинзада. Як обуначии рус менависад, ки чунин бетартибиро дар паштови Яшик дидем, ки мусулмоно даъват кардестанд ба ин гуна дини. Хай ман пурра намехонам дӯсто, худтон дар экран мебинен, пас зада мега. Ва ҷолибиш дар инҷа чие? ҷумлаи охирон, ки ино мега чӣ ҳақ доранд мора ба ин дини худшон даъват кунанд дар ҳолати оне, ки ӯ худшон меҳмонанд дар инҷа. Ман чӣ гуфтанем, биё ман амира ба русӣ мегум, ман канали русиам дорам, ба ӯ тарафша до канали русӣ мепартом, яъне ки яҷа мебарам. Здравствуйте. Сегодня возвращаюсь домой на обед. Я был шокирован, когда увидел этот безобразие. Распихание по всем почтовым ящикам. Какое вообще право имеют мусульмане агитировать нас, православных людей, на принятие их веры? Они здесь находятся в гостях. Так пусть не забывают этого. Меня сильно задела эта ситуация. Вы говорите, что мусульмане находятся в гостях у вас, да? То есть вы имеете в виду, что республики, которые находятся в России, их жители мусульмане, эти регионы считаются Россией. То есть они тоже в гостях? Я имею в виду, что Чечня, Дагестан, Ингушетия, они тоже гости. Если вам это не нравится, не обращайте на это внимания. Но вот это ошибка, ваша ошибка, то, что вы говорите, что мусульмане в России гости. Подумайте о тех местах, которые входят в состав России. Я думаю, что вот это ваше высказывание вызывает конфликты. Думаете, нет? Я не прав? Решайте сами, пишите в комментариях свои мнения. хабарҳои ҷинзада. Акун чӣ хеле ки шумо медонен, иҷа микс хабара, яъне ки стили хабарҳои оқи падараст, ки лекин то айни замон шумо диден хабарҳое ки метонистем ҷиддишон ҳисоб кунем, лекин ман ёра ҷиддӣ ҳисоб намекунам, бароям хотир дар ин рубрика монда шудагӣ. Ва стили хабарҳои оқи падараст, ки ё ин ки ба мувофиқи номи наваш хабарҳои ҷинзада тамошо мекунем як видео. ман даячи ҳайрон мешавам, ки нисбати қадами қурбон чӣ қадар гапҳо, чӣ қадар чизо рафтагӣ буд барои рақсаш, гарчанде ки ӯ рақса барои публика накарда буданд, дар як ҷои маҳкама буд. Ва ман намедонам барои чӣ хотир нисбати не хеле рақосо, яъне ки ин чия ин бетартибӣ ҳисоб намешавад, ё ин ки бетартибӣ ҳисоб намешавад барои он хотире ки пара надора, канораш мард нест. Рақси ӯ бетартибӣ ҳисоб мешид ба хотире ки дар канораш зан буд. Ман наметавонам фаҳмида чунин логикара. Хайр ахтон бинед, чӣ бумерам, яъне ки чӣ мекуна и бисёр ҳаста корҳое, ки одамон мегӯянд, ки корҳои шумо ном пас мекуна ё ки дигараш. Агар кори ҳамин ном баланд куна, ман дигар гап надорам. Назаниш ки як ном баланд куни дигар лангулия. хабарҳои ҷинзада. Яке аз корҳои беақлонагии лангулӣ оне ҳастаи чӣ гуна ки шумо медонед, вақте ки ҳеҷ гап наёфт зидима, хандид ба оне ки набояд бихандӣ ва ин кори хандаам нестай, як кори ҳастае ки наоборот ягон кори бадӣ нестаи чӣ, яъне ки стили ма, яъне ки классический стилак стили ма дар барномаҳо дар ҳама ҷо. Машалло беҳтарину кастумта нав кардай, қандо табза. лекин лангулӣ ҳамин чиза баромада, кастумот нав шидаи гуфта бадли худаш масхара кард, лекин мо нигоҳ мекунем ки дар охирон барномаш кастум пӯшидаем. ионира нишон медиҳад, ки ин одам логика надоштааш як тараф биста, худша Эсем Шарипов хиёл кардай. Мардуми YouTube вақте видеои мара тамошо мекунанд мегӯянд кастумта нав кардай. агар ту пиҷак пӯшӣ, намеша Эсем Шарипов. турси ки май худам нестай. Бас ки дар кори худат зоти пока гунаҳгор кардана, марча, иқрор шаву бахшиш пурс, вагарна
тамоми обуначиҳои худат имрӯз ба пага мекунанд дар ту. خبرهای جین زده. баъзиҳо мумкин ҳайрон шаванд ки барои чӣ хотир ман лангулира калат пуҷ ранги пичоқи тарбузай мегӯм. ин бародаро асли воқеӣ дора. намедонен? марҳамат тамошо кунед. A few moments later. خونم لختک بازی میکردم اکو لختکم وازی درمی خونه با برم بیارو بایی شونتم تمامی بین ما و این دختر پروردگار بود. برای چی شما گناهی 2 کسا گناهی 3 کسا استغفرالله خبرهای جین زده. фикр ақидатон дӯсто дар комментария нависем видеои нава тамошо карданашо фаромӯш накунед ва ҳар як шахсере ки ютубаш оҳиста кор мекуна видеои ма ҳамчунин дар тикток мебаря ё ин ки инстаграмда дошта бошед агар доступ ва гар чанде ки роҳ дар кор боша ки кор кардани ютубтона хуб кунен VPN-ро дар шумо тавсия метавонам ки дар ҳама намуд техника кор мекуна. Android ай, iOS ай, MacBook ай, MacOS ай, Windows ай, Apple TV ай, Android TV ай фарқ надора. Ссилкаи ин VPN дар якум комментария закрепи чидагиай дӯсто. ҳамин суханҳои мара илтимос хуб гӯш кунед. Дар якум комментария як чандта ссилкаи. Ссилкаи VIP канали маай, ссилкаи VPN ай, ссилкаи TikTok ай ва ҳар як ссилка пешакӣ нависта шудагиае ки ссилкаи чие. Ман гапа барои чӣ гуфтесам? Барои он хотире ки медроян аплатаи VIP канал аплата мекунанд, дар бораи VPN мепурсанд. ё ин ки VPN аплата мекунанд, дар бораи VIP канал мепурсанд. дӯстони азиз, вақте ки ссилкаро пахш мекунем бихонем пешакиш ки ссилкаи чие. дар комментария 3 та ссилка аст. 3 та 1-2. агар ки VPN дар шумо лозим боша ссилкаи ҳастае ки нависта шудагиаи VPN-и харз ки меҷиқен шуморо Telegram канал мепарча рост боло як видеое ки инструксияи насб кардани худи VPN ай. хуб тамошо мекунен ва дар поёни ҳамон видео ссилкаш барои установка кардани VPN ай. аз ссилкае ки нависта шудагиаи VIP канал SM Palang ин VIP канали мае ки видеоҳои бамбезни мебароя барои махсус гурӯҳи одамое ки мехоҳанд мозги худшона тамрин битиҳанд, барои махсус гурӯҳи одамое ки логика доранд, на ин ки ба мисли одамои лангулӣ. но метавонанд ба мисли одамои лангулӣ ҳам бидроянд обуна шаванд тамошо кунанд чунки тағйир биёбанд. вақте ки ссилкаҳои комментария хати мегзарен бихонен дӯсто, илтимос бихонен ки ссилка кадом ссилкае куҷо мебарад. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.